Ассалому алейкум, бародаро. Шумо дар канали аз криптовалюта қарор дорем. Бародаро, нашоти чихе Bybit, Binance сум бизгаронем. Ҳамашон короче як хела бигем меша. Нигоҳ кунед. Медроен. Нигоҳ кунед. Ина дромаден депозит меҷиқен. А депозит нигоҳ ку USDT. Вақте ки USDT-ра ки ҷиқи бародаро инҷа даста купид криптовалюту меҷиқем болои купид криптовалюту ин агар буфоратон мегирен сумина Тоҷикистон боша TJC, российский боша рус TJC таҷикский сомонӣ бародаро дар инҷа ина курса $11 118 сомонӣ 18 дирам ҳастай бо комиссияш кана 11 сомон 18 дирам мехари агар карта қайд бихари агар буфад P2P трейдер да медрой ами сумқат яъни камтар қиматтар ина 20 дирам қиматтар ина DC банк Алиф банк ҳам асас инҷа любой чия мегири инҷа сега 300 сомон 100 сомон ҳамаш аст ина бародаро 200 сомон меги покупка мекунӣ мезани суми даркорита ина 2500 сум инҷа мега чанд доллар мезгара баъд аи бародаро баъд мегири кадом банки дар кораит ина сета банк дора банкоша выбор мекунӣ ам банкшда сум мезгаронӣ баъд подтвердид мекунӣ покупкара тамом дига ягон чилиши намекунӣ покупкара подтвердид мекунӣ у одам нигоҳ мекунад сумаш гузашта боша меҷиқа шумода доллар мезгара камтар бинем бародаро инҷа P2P торговля агар фоат на карта қат мехарин комиссия дора карта қати ина инҷа далиш мекунад буфоат агар таҷикский сомонира ба русӣ мекунӣ ин инҷа мехарин агар фората прямой ами чӣ мехари ай Bybit мехари инҷа меҷиқин способа мегири пулта мегири ана гӯшнем бародаро и Bybit буд нашоти Binance короче ду помзаи асия Binance дани медроин фиат инҷа просто аста нигоҳ кунед сделки да меҷиқен мобайнда ина фиат болои болодай ина фиата ки гирифтен выбор мекунед мисол Русия ки то же самое Тоҷикистон TJC таҷикский сомонӣ форатна P2P медроен P2P PDP ҳамиҷа мегия тори насига рус мегири TJK мегири TJC мекунӣ таҷикский сомонӣ инҷа даста купид инҷа даста продать ами ҳар душ яга ина продать кади мисол чанс меда мефурӯшӣ инҷа одамои тайёра мужои сум да Алиф банк мезгаронанд да любой банк короче чи хеле форатна ҷа миёвӣ ина бародаро ина Алиф ина ҳамаш аста ина форатна Binance ки рости гап арзоне фақат нисбат ба харидан фурӯши чия да мисол мешавад ки ай Binance бихарид да Bybit бифурӯшӣ ина бародаро ина купид чансми ки мехарина 1222 сум иҷа 2000 мефурӯша хеле 2000 сомонӣ да грубо говоря 2000 сомон $178 мезгарона ина бародаро тамом мегири купид мекунӣ с нулевой комиссией картаи одам меҷиқи вақти переходить мекунӣ инҷа номи картаро мезанӣ тамом роиш мекунӣ бародаро тамом худо нигоҳбон боша подписа кунед класс абҷиқи нашоти розигирӣ фурӯш накунед 1000 подписчик 1000 рубл разыграть мекунем телеграм подписаться кунед бародаро